мавзӯи дуюме ки дар миён ростӣ мехостем дар миён бигзорем бисёр як масъалаи хеле ҷолиб аст. дар тоҷикистон мисле ки тамоми проблемаҳо ҳал шудагӣ ҳастанд, тамоми мушкилиҳо ҳал шудагӣ ҳастанд, тамоми камбудиҳои мардума падару писар ҳал карданд, рафтан дунболи масъалаҳое ки биёед бо ҳам наворҳо мебинем. падару писар дунболи чӣ ҳастанд? 1 апрели соли 2018 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ташриф оварда дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Хуталон бо васъи мамнунгоҳ шинос шуданд. мавриди зикр аст ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи зиёд намудани саршумори оҳуи холдор, гавазни бухороӣ, хоки ваҳшӣ ва мурғи тазарв қарори махсус қабул намуда буд ва дар доираи татбиқи ин қарор то имрӯз дар саросари кишвар барои рушди соҳа, парвариши бештари чорво ва паррандагони нодир ки ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид карда шудааст, тадбирҳои мушаххас амалӣ мегардад. айни ҳол дар мамнунгоҳи Хуталон беш аз 500 сар оҳуи холдор мавҷуд аст ва президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ба хотири афзоиши саршумори он, инчунин тоза кардани насли ин ҳайвони нодир имрӯз беш аз 70 сар оҳуи холдорро ки аз Федератсияи Россия ворид карда шуда ба иқлиму табиати Тоҷикистон мутобиқ мебошанд, дар ҳудуди мамнунгоҳ сар доданд. аз парваришгоҳи Қаратоғ ки аз соли 74 фаъолият мекунад ва барои нав кардани хуни ҳамин гавазно овардем ҳозир гавазно аз Русия ва соли гузашта аз Чехия оварда будем ки хуни ҳамино нав шавад ки мо тавонем давоми кори худамон давом барем. ва имрӯз мо дар инҷо зиёда аз 200-250 сар гавазни холдор дорем ва 2 сол пеш мо аз Чехия инҷо овардем боз як намуд гӯсфанд ки муфлон мегӯянд ё муфлони аврупоӣ мегӯянд ки имрӯз мо соли гузашта наслам гирифтем, ҳозирам 12 сар шуд, аллакай наслгирӣ сар шуд, наздики 70 сар дорем. бузи оҳу раҳмонов аз Русия 70 дона бузи оҳу овардааст ва онора дар Данғара як боғ, як ҷангалда сар додааст. аҷаб президенти ғамхору ҳайвондӯсту романтика дуруст аст? яъне чӣ хел инсони латифу ғамхору аллакай тамоми мардума инсонҳоро шаҳрвандоро бигем ки халос кард, як тараф монд, аллакай ба ҳуқуқи ҳайвон гузашт. имрӯз ана ғамхори ҳайвонот шудааст. хоб чанд калимаро истифода бурдан ҳамин касое ки суҳбат кардан, мо инҳоро овардем то ин ки хуншон тоза шавад. паҳ ана биёбгӣ ана мо инҳоро овардем 70 дона будан, хоб 100 дона шидан, аз 100 та 250 та шид. бо ҳами ки бо ҳами раҳмонов дидан як бора бо чӣ хеле иштиёшу соз шид, чӣ хеле шидан ки бо ҳамита зиёд шидан. ҳар як сафари раҳмонов омагӣ чӣ хеле як калимаро истифода мебаранд ки бо ташаббуси раҳмонов наслошу зиёд шидиста. ана воқеан ҳам дар инҷа як рости чизи ҷолиб ё ин ки ҷалб кунандаш ин буд ки ана ягон проблемаи дигар намондааст ки раҳмонов бо ҳамон писараш Рустами савзинаш бигем сиёш нагем хафа нашава, бо падари бехосияташ ана бигем проблемаҳои мардума ҳал кардан, бо биромадан рафтан дар масъалаи проблемаи ё ин ки камбудиҳои ҳайвоно аллакай сар зада истоданд. мувофиқи қонуни Тоҷикистон баъзе қонунҳо аст, баъзе ҳайвоноти нодир ё ин ки камёфт ман аз шикоршон дар ҳолате ки ё ин ки дар баробари ки шикори мардум маън нест қонунан, яъне ки мардума аз байн бурдан мегиранд. гӯё ки мардум дар Тоҷикистон чӣ ҳастанд?
камёфт нестанд ё ин ки нодир нестанд. лавзад аст чия тоҷикай 9 миллионе кушта рафтан бигир. ва мисоли зиндарам дӯстон ва бародарони азиз, як чанд рӯз пеш ҳодисаи ҷавоне ки дар Душанбе кор мекард, омадан кормандони милиса бурдан дар ноҳияи Синои 2 чунон заданаш ки мурдаш овардан дар духтур ба хеш таворуш спориданд. вақте ки ин масъаларо зикр кардам, уно бизи оҳу ва инора Раҳмонов ҳамчун паҳлӯҳои ҷанбаҳои инсониша нишон додан лутфу караму муҳаббат иноша меоем дар паҳлӯи, яъне ин масъалаи ин куштор ва муқоиса мекунем ки оё воқеан ҳам Раҳмонов як президент, як инсони табиатдӯст аст, як инсони воқеан ҳам мусалламатомез аст, ором аст, яъне чуноне ки дар телевизор ҳамин хел вонамудаш мекунанд. ва оё Раҳмонове ки дар телевизор мебинем аз берун аз телевизор ҳардуш як ҳастанд ё ин ки фарқият доранд. ман ба итминони комил гуфта метавонам ки он Раҳмонове ки дар телевизор аст аз Раҳмонови ҳақиқӣ комилан 180 градус фарқ мекунад. як қотил, як террорист, як гунаҳкор, як дӯст, як ғоратгар, як мафия ё ин ки роҳбари як мафия ва ҳар кӯшише ки дар телевизор, радио ва умуман расонаҳои ҳукуматӣ мекунанд беш аз ҳамун як патинкаи сиёҳа тоза кардан нест. фақат вазифашон ҳамун тоза кардан аст, дигар ягон чиз нест. ва мутмаин ҳастам ки он кӯшишҳо барои мардум таъсире надоранд, чунки ҳақиқати ин инсони касифа ҳама медонад.